мақомот дар тоҷикистон бо баҳонаи пандемияи коронавирус фишорро болои матбуоти мустақил афзоиш доданд. мутобиқ бо талаби мақомот барои ҳама гуна хабари дурӯғ ё носаҳеҳ дар бораи бемориҳои сироятӣ дар матбуот ва шабакаҳои иҷтимоӣ ҷаримаҳои ҳангуфт ва то 15 рӯзи ҳабс пешбинӣ мешавад. ин маънои онро дорад ки худсензура боз ҳам афзоиш меёбад. дар ин кишвар аксар матбуоти мустақил аз ҷумла ахиран вебсайти ахбор баста шуданд. рӯзноманигорон таҳти фишори доимӣ ҳастанд. хабарнигори Азия плюс Абдулло Ғурбатӣ барои гузоришҳояш латукуб шуд. журналист Далер Шарипов бо иттиҳоми сохта давоми 1 сол дар зиндон буд. инчунин мо аз вазъи саломатии журналисти дигари зиндонӣ Ҳикматулло Сайфуллозода нигарон ҳастем. бино ба маълумоти ҳамсараш, ӯ баъди олуда шудан ба коронавирус бо мушкилоти дил бистарӣ шудааст. мо талаб дорем ки ӯ бар пояи муқаррароти башарӣ билофосила озод шавад. илова ба ин, дар ин кишвар журналистони хориҷӣ ё дар гирифтани парвонаи корпосухӣ рад мегиранд ва ё бояд зери фишори ин ки парвонаашон бозпас гирифта мешавад кор мекунанд. бо ҳамин далелҳо Тоҷикистон барои журналистон яке аз бадтарин кишварҳо ба шумор меравад.